Салом, ҳамватанон. Пеш аз ҳама Худованди Қодирро, яктои хубу беҳамторо шукрона мегӯм барои тамоми неъматҳош. Аммо баъд мо як суҳбате доштем дар бораи фонди захиравии президенти Тоҷикистон ва имрӯз мехоҳам дар бораи маоши президент ва атрофиёш ё ки мардуми Тоҷикистон як суҳбат дошта бошам. Ногуфта намонад, ки 29 апрели ҳамин сол аз тарафи ҳукумати Тоҷикистон эътироф шуд, тасдиқ карданд, ки мо бемории коронавируса дар 15 шаҳрвандмон мушоҳида кардем. Ирам бошад бо фишори созмонҳо ва болотар аз созмонҳо мухолифин ва ҳамо мардуми озодандеш, озодихоҳе, ки маҷбур карданд, фишор оварданд, ки Раҳмонов қабул кард. Ва унам як иштибоҳи бузурги Раҳмонов ин буд, ки аз садҳо гуноҳаш худаш ё ки сарвазир ё вазири тандурустӣ набаромад, ки дар мардум худшон эътироф кунанд хабари нохуша. Худшон бояд ки эътироф мекарданд, ҳамин эълона худшон бояд мекарданд, на ин ки ба забони ким кадом баранда ё ки як нафари ношинос оддӣ як мусибати бузурга эълон кунанд, худшон пинҳон шаванд. Хоб, нигоҳ кунед, 29 апрел вақте ки эълон карданд, ки мо вирус дорем, 30 апрел дар ҷаласаи изтирорӣ ё ки оҷил ташкил кард Раҳмонов бо теъдоди ҳамун мақомдорон ё ки ҳамун сохторҳои қудратӣ. Албатта, ира расонаҳо да дидем, навор набуд, касе ҳам пайдо намекунад наворша. Танҳо расонаҳо да эълон шуд, ки ҷаласаи фаврӣ шид. 1 май аввалин шуда Раҳмонов, яъне хча зирак, ҳушёр, донову заранг гирифт, ки биромад, яъне расонаҳо да дидем, фонди захиравии президент 12 миллион 400 ҳазор ҷудо шид ва аз гӯё ки маоши Раҳмонов як моҳашам барои бартараф кардани мубориза бар зидди бемории вирус ба ҳамун ситоде, ки ташкил кардан фонди захиравӣ, ба ҳамун ситоди мубориза ба коронавирус фиристода шид. Ира ҳеҷ кас тасдиқ карда наметавонад, яъне ки номаълум, ки аз маоши Раҳмонов ҷудо шид ё нашид, ё ки ба ӯ ҷо рафт, нарафт, ира ҳеҷ кас тасдиқ карда наметавонад. Барои мо надорем далел, ҳеҷ кас наметавонад, то худшон нафарое, ки ҳамин кор да даст доранд ё ки ҳамин корра қабул доранд, дидан, ҳамо эътироф накунанд. Мардум и аз чашми шумо пинҳон. Дуюм нафаре, ки тасдиқ кард ё ки худша ҳишор гирифт, пайрави пешво буд, унам боша вазири хушрӯ Рамазон Раҳим. Баъд ӯрам дар рӯзи 1 май, як соат баъд аз Раҳмонов и биромад, гуфт, ки ман ҳам як моҳа маошма бахшидам ва супориш дод, ки Вазорати корҳои дохиларо кормандошам 50 фоизи маошошона ба ҳамин ситоди хайравӣ, ки мубориза бар зидди коронавирус мебаранд, яъне барои табибора расход кунанд, сарф кунанд, яъне ҷудо кунанд. Савум нафар раиси вилояти Суғд Раҷабой Аҳмадзода. Унам бо ба раиси шаҳру ноҳияҳо супориш дод, ки шумо ҳам бетараф набошед дар чунин шароити болои мардум омада, гӯё ки ғамхор шиданд. Чорумин нафар раиси вилояти Хатлон Ҳакимзода, Қурбон Ҳакимзода, ки ӯрам ҳамчунин гуфт, ки ман ҳам як моҳа маошма бахшидам. Раиси шаҳру ноҳияҳо да супориш дод. Раиси шаҳри Кӯлобам биромад, гуфт: ман ҳам як моҳа маошма бахшидам. Яъне бахшак бахшак кардан ҳамин маошошона. Аммо иҷада ҳама ино паси парда мемонад маошошон, яъне аз чишми мардум бегона. Нофаҳмиё дар иҷа ба миён меояд, ки маоши ё чанд қадарай, чӣ ба маоши ё маълум нест. Соли 2018 буд, фикр кунам, раиси Бонки Миллӣ Нурмуҳаммадзода биромад, як интервю дода буд, ки маоши ма, гуфт, 5000 сомонай, аз вазирҳо ҳам ҳамин қадарай. Ҳамин гапа гуфт, аммо то вазирҳо чун қоил нашаванд, эълон накунанд, хабара мо наметонем тасдиқ кунем, ки бале, вазирҳо 5000 сомон маош мегиранд. Хоб, ба ҳар ҳол, ё ба ин маош зиндагӣ намекунанд. Ира ҳамаи мо шумо медонем. Инҳо инами як маоша метанд, ё дар як соат суми яксола маошона мегиранд. Дар як соат як абеди ё суми як маошона, ира худтон медонед. Хоб, ман дар иҷа чӣ гуфтанем, ки дар иҷада бо зулм, бо фишору бо вазмӣ дар болои мардум меяд. Инҳо ҷоншонам халос кардан ба як маошишон. Шумо тасаввур кунед, мо чандин азизову дӯстову мардуме, ки дар Тоҷикистон зиндагӣ мекунанд, ай даст додемшон ба як маош, во дигар ҷоншон баргардондаву барқарор карда намешавад. Нафаре ки алҳол доранд, дар сакароти марганд, ёра дигар ҷоншон баргардонда намешавад ба ин маош. Ё бояд ки пешакӣ, на ин ки маош медоданд, итари ба якдигар бахшак бахшак мекарданд, бояд ки сайраи ҷашнҳо, сайраи анами бемориро пеш аз омаданаш бояд мегирифтанд, мардума ба карантин роҳнамоӣ мекарданд, ки ин корро накардан бархастона, имрӯзам намекунанд, имрӯзам накардистанд. Баръакс, ҳама таблиғшон фақат духтуро қаҳрамон, духтуро мо бо шумоем, мо шуморо орду, рӯғану шакар метем. Дар иҷада фуромӯш карданд, ки мардума бояд сайраша бигиранд, ки мардум ба беморӣ гирифтор шава, духтур ай дасташ чӣ меяд? Дар як рӯз агар дар як беморхонае ки 100 нафар духтур дошта боша, 1000 нафар беморӣ биёранд, чӣ кор мекунанд онҳо? Ё ки ҷо надоранд, қадар мардум ба ин беморӣ гирифтор шуда, мардума парвоша надоранд. Таблиғошон фақат духтур зинда бошӣ, духтур мо бошем, духтур шери нари қаҳрамон. Дар иҷада бояд фикри мардума кунӣ. Вақте ки ҳами беморӣ набоша, духтурам ҷоншам халосай, духтурам қаҳрамонай. Ҳамун духтурам намефорад, ки ҳами беморҳо ҳар рӯз биянд, ба ғайр аз ин ки ҷони худшонам дар хатар боша. Ҳамин мардум аст, ки назди ҳамво ҳамчун муштарӣ ворӣ мераванд. Вақте мо сараи мардума бигирем, ба бемор кам рава, иҷадам қаҳрамонӣ ба ҳамун беморҳо ҳам ҳастай, ба ҳамун духтуроам. Дар иҷа парвои мардума надоранд, ҳама тарафи ҳуши гӯшон ба духтуроай. Нигоҳ кунед, маоши бечораи муаллимо, ин духтуро ина 450 сомон то 1500 сомон мегиранд. Фарошо 450 сомон, ҳамшираи шафқат 800 то 1000 сомон, духтур, сардухтурш 1300 то 1500. Вақте ямоҳа маош ёра метаҳанд, маҷбурӣ мегирандшон ҳатто. Барои ҳамин мубориза и бори аввал нест, и барои вирус ҳам нест. Пештар, қаблан ҳам ба ҳар баҳона ай маоши муаллимо, ай духтуро мегирифтанд. Ира ҳамат медонед. Нигоҳ кунед, ман як чанд мисоли ақлониву воқеияти ҳола барои шумо нишон метиҳам. Як сол пеш дар ҳамин шаб рӯз, 10 майи 2019, қаҳрамони интернет Раҷабалӣ Шаҳбоз ё ки Шаҳбоз Раҷабзода боша, порчаи наворро ман барои шумо мемонам, суҳбата баъд давом медиҳем. Назди микрофон инҷо биё. Кien шумо? Раҷабзода Шаҳбоз Музаффар. Чанд сол шуд кор мекунӣ? Як сола 8 моҳ, муҳтарам ҷаноби. Як сола 8 моҳ? Бале. Чанд хона дорӣ? Ростша гӯ. Сета, муҳтарам ҷаноби. Чанд мошин дорӣ? Якта. Якта не, ростша гӯ. Муҳтарам. Ман дорам дастамда. Фаҳмидам, дута ман нест, якташ аз ман аст, муҳтарам ҷаноби. Якташ ба номи дигар, якташ ба номи худат. Чанд сум местад мошин? Чанд забони хориҷиро медонӣ? Се забон, муҳтарам ҷаноби. Куҷоро хатм кардӣ? Дипакадемияи Россия, муҳтарам ҷаноби олӣ. Дурӯғ мегӯӣ, хатм накардаӣ. Госслужба, бале, бале. Хатм накардаӣ, дурӯғ нагӯ. Бале, хатм кардаги нестам, муҳтарам ҷаноби олӣ, ба сабабҳои Пешат кардам барои надоштани савода. Шинохтениша ба ёдтон зада, ки нигоҳ кунед, Раҳмонов аллакай медонад, ки дуздо киянд, файродиш мекунад. Ҷа биё, чанд хона дорӣ? Се хона. Чанд мошин дорӣ? Якта. Дута дорӣ, дурӯғ нагӯ. Чанд қа сум дорӣ? 100 000. Дурӯғ нагӯ, зиёд дорӣ. И аз садҳо якта дуздиш буд, ки дар назди мардум ҳам Раҳмонов судья шид, ҳам прокурор шид, бур зиндониш кард, бо озодиш кард. Тамошо кунед, як дузда рӯи рост Раҳмонов гирифт, судш кард, бо озодиш кард, бо вазифаш дод, яъне ки ай ҷавобгари ҳама чи халос. Шумо дидем, ки чӣ қадар пул дар дасти кияй. И як дуюм мисол: 3 сол пеш дар ҳамин шабрӯз уншам 15 қаҳрамони маҷозӣ ё ки шабакаҳои интернетӣ. Якумаш Давлатбек Хайрзода, коргари оҷонсии мубориза бар зидди фасод, айхонаш 35 миллион доллар ёфтанд. Айхонаш 35 миллион доллари амрикоӣ ёфтанд аз шаҳри Ваҳдат, айхонаи модараш. Я дар шабакаҳои интернетӣ шумо дидагӣ буден. Худаш фирор мекард через Хуҷанд, аюҷа дастгириш карданд. Танҳо 35 миллион долларша қоил шиданд, коргарои амният қабиданд. Дуюм қаҳрамон Фирӯз Холмуродзода, аз хонаи 1 миллиону 300 ҳазор доллар гирифтанд, ёфтанд 5 кило тилло. Сеюм қаҳрамон Фирдавс Ниёзбадалов, ирам бо халтаҳои пул, халтаҳои тилло ва сангҳои қиматбаҳо дастгир карданд. Ай 15 ман сеташа гуфтам барои шумо. Бо ин қадар пули калон дастгир шиданд. Анаки нигоҳ кунед, роҳбари гумрук Хуршед Каримзода, анаи бадбахт чанд қадар пул дора. Роҳбари оҷонсии мубориза бар зидди фасод Сулаймон Султонзода, инаи чанд қадар пул дора. Роҳбари андоз Нусратулло Давлатзода, инаи чанд қадар пул дора. И тамоми вазирҳо, хеш ақрабову наздикои Раҳмонов, ӯ коргарои дигари оҷонсии фасоду гумрук, андоз, ӯ чӣ қадаре пул доранд. Дидем ки ай маоши камбағало мегиранд, фаромӯш карданд, ки инаи миллионеро, инаи дуздо, инаё бояд биёранд, пул битанд. Иҷада бояд и хариду фурӯш, и бизнеса байни худшон кунанд, ба мардум бояд кор нагиранд. Як ҳодисаи талх ба ёдам зад. 11 сол пеш, 11 сол пеш, дар ҳамин шаб рӯз, 7 майи соли 2009, як офати табиӣ як қисме аз шаҳри Кӯлоба хароб кард ва ҳисоб карданд, зарардидагон ба 150 миллион ё ки ба 35 миллион доллар расид. Яъне ки мардум ҳамин қадар зарар дид. 600 хона тайёр карданд. Анаму вақтам бо ҳам хеле фонд, картаи захиравӣ ташкил карданд. Ӯ вақт Алимардон муовини сарвазир буд, як мошеннига ӯ нав кард. Дуздиву гиргишон, фребшон як тараф, ки мардуми ки зарар надида буданд, соҳиби хона шуданд ба ҳамин бонави қадар фребу фасодшон як тараф. Ба ғайр аз ин, фонди захиравишон ки кушода шуда буд, раисои шаҳр, ноҳия, вилоят ва ҳатто имомхатибои масҷидҳоро маҷбур карданд, ки дар ин шабу рӯз ин мардуме ки ба сабаби ҳамин офати табиӣ ҷони фарзандо, хештаборшон ё ки хонаҳошон хароб шида, ай даст доданд, шумоам бетараф набошен, Худо дӯст медорад одами хайрхоҳу садақа куна. Ҳама якҷоя шидан, хона тайёр кардан, 600 хона. Шумо тасаввур кунед, оли пули хориҷаро ман намегӯм, ай пули хориҷа гирифтан, сарф накардан, пули буҷаи давлат сарф накардан. Яъне худтон ба худтон якдигара кӯмак кунед. Иҷа гап дар бораи анами якдигара хайр кардан рафтеса, ки мардума фаромӯш мекунанд, ки мардум фаромӯш мекунанд, ки иҷа мо ҳукумат дорем, иҷа мо ай хориҷа захира чи кӯмак мегирем. Ира фаромӯш мекунанд, дар ҳол ба якдигар садақабахшак мекунанд. Таблиғи хайру садақа, Худо садақакуна, хайркуна дӯст медорад. Фаромӯш карданд, ки бигӯянд, ки Худо мусалмона дӯст медорад, Худо ҳақиқатгӯ, ҳақиқатҷӯра дӯст медорад. Ира фаромӯш карданд. Нигоҳ кунед, 35 миллион долларда зарардидагони шаҳри Кӯлоб таъмин шиданд. 35 миллион долларда, 35 миллион доллар инами Давлатбек Хайрзода худаш як аз садҳо як дузд дар хонааш пинҳон карда. Диден, ака, тамоми шуморо фреб мекунанд, ки сум ҷамъ кунед, сум ҷамъ кунед. Монанди ки ҳам хел мошенникҳо ҳастанд, ки дар Москва мардума муҳоҷирро фреб мекунанд, ё ҳам ҳамин хел сум ҷамъ кунед, ки ира ёрдам карда дар кор, ӯра табобат кунанд дар кор. Дамиҷам бо мардумам ҳушаш полный ай ҳукумат, ай раҳбарият, ё ҳама бегуна мешавад, фаромӯш мешавад. Дар ҳол дар фикри садақаву хайрот мешаванд, яъне мардума фреб мекунанд. Яъне хулосатона бирорем, ки ин ҳукумат шуморо фреб дора, маҷбур мегирад. Пешниҳоди ман чия? Бисёри нафарое ки менависанд, аз он ҷумла шунавидем ё ки ман дидам, ки мегӯянд, ки маҷбур ай оиликҳомон дар ин ҳамин шабу рӯз ай маошомон гирифтаистанд. Шумо чӣ кор кунед? Ба навишта намешавад, худтон расман бигӯем, ки аз маоши мо гирифтанд. Чунки дар шабакаҳои расмӣ, ки аз тарафи ҳукумат мешавад, мегӯянд, мо аз маоши касе нагирифтем, маҷбур ай касе нагирифтем. Дар ин ҷа чия? Шуморо дурӯғ мегӯянд. Шумо мегӯед, ки ай мо гирифтанд, о дар мардум, дар ҷаҳон мегӯянд, мо ҳеҷ ка намегирем. Дар ин шаб рӯз, дар ягон рӯи дунё, дар ягон давлат, дар ҳамин ҳолате ки мардумош қарор доранд, дар ҳамин беморӣ, ай мардум пул намегиранд. Дар ҳамин шаб рӯз мардумшон дастгирӣ доранд ва ба зиндагии хуб ва карантинҳо ҷобаҷо доранд, ки мардумаш наҷот биёвад аз ҳамин беморӣ. Барои ҳамин пешниҳоди ман ҳамяе, ки сум мегиранд ай шумо маҷбурӣ, шумо бироед, ба навор бигӯед, ки ай мо сум гирифтанд. Дигар ҷои тарсаш неста. Вақте шумо хаб мекунед, ай шумо мегиранд, дар мардум, дар рӯи дунё гуфтеста, ки мо ҳеҷ ка намегирем, мо баръакс ёра ройгон перчатка, ниқоб, либос, доруворӣ додестем. Аммо баръакс мебинем, пули ҳамаира ай мардум ё ки аз ҳамн духтуро гирифтестанд. Дар инҷа ман суҳбатам ба охир мерасонам. Худованди меҳрубон мо шуморо аз ин беморӣ ҳарчи зудтар наҷот бита ва баъд и золимҳову и гунаҳгорову одамкушову одамфурӯшҳоро сарнагун карданашонро ба дасти мову шумо қарор бита.